Имом Ғазолӣ як қисса ривоят кардааст дар Эҳёу Улум. Мегӯяд дар замони як подшоҳи бузург як шахси олим мезист. Олими худотарс, худохоҳ, дунёпараст набудааст. Ҳар вақт ки шоҳ мега ба ӯ муроҷиат мекард ки ягон насиҳат кун, доим таъкидаш мекард: иннамо ҳия аъмолукум руддат илайкум. Ҳар амале ки мекунӣ ба суд рад мешавад, шта дар сарат бигӣ. Камо тадину тудон, чӣ хеле ту муомилаву муносибат мекунӣ, ба ту анамо хел муомилаву муносибат мешавад. Шоҳ ҳайрон мешид ки чаро ин мардак ҳамин доим ҳам як насиҳата мекунад. Ва бисёр эҳтиромаш мекард, зеро ки худотарс буд. Барои подшоҳро фатвои ҳархела намеёфт, балки подшоҳро даъват мекард ба ҳамун фатвои шариат ки роҳи дурусти наи аст. Шахсе ки аз худо битарса ҳама эҳтиромаш мекунанд, бисёр эҳтиромаш мекардааст. Як вақт як шахси ҳасуд, як дарбории ҳасуд ки як замонҳо надими подшоҳ буду аз замоне ки подшоҳ ба ин олиму донишманд унс гирифт, дига и ба қавли канора шид, битташид, ҳасад мебарад ба ҷоҳу ба макону ба обрӯву иззати ин шахс. Подшоҳ бӯи бада бисёр шум медидааст. Шоҳ дар пеши шоҳ оё мешавад ки даҳат букуна ё баданат букуна ё поҳот букуна ё ту боша. Ман қиссаи Ҳишом ибни Абдулмалика ҳамроҳи ҳазрати Товус, Товуси Ямонӣ барои ту қисса кардам ки вақте ки поҳошо аз кафшаш кашид, чӣ қадар шоҳа ғазабш карда буд ки ту пот шояд букуна, ту пота аз кафш кашидӣ. Аз ҳамин хотир ин бадгаҳар дар ибтидо омад пеши подшоҳ, пеши подшоҳ бадгӯӣ кард ки ҳамин олиму донишманд дар ҳаққи ту суханҳои ноҷӯ мегӯяд. Мега ҳар вақт ки ба подшоҳ наздик мешам, аз тааффуну аз бӯи даҳанаш безор мешам, бетоқат мешам. Худо мегӯ ки кай ин суҳбат тамом шава бибурам. Бар дурӯғ аз худаш мега. Агар мега бовар накунӣ, шоҳо пеши худат наздиктар даъватш кун, бугӯ дар паҳлум биё бест, баъд нигаҳ ки ошкор мешава. Ва худаш қаблан як таом тайёр мекуна, даруни таом пур аз сиру пиёзи хом. Ва дар роҳи ин бечора марда ки ҳар субҳ назди подшоҳ меомад, аки ҷои кораш меомад, меистад. Вақте ки мард омад, даъватш мекунад ба хонаш ки илтимос, таом тайёр шидагиай, ҳам як луқма бихӯр, даъвати моро рад накун, баъд мерем иншоалло, ҳоли вақт ҳастай. Ин бечораам ба тибқи ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам иту даъвата изо дуитум, ҳазрат мега вақте касе даъвату кард, даъвата иҷобат кунед. Меояд ба хонаш ки бародари мусалмон даъватам дорад, таомам мехӯра, яке дилаш намона гуфта, аммо аз бас ки таом пур аз бӯи, пур аз сиру пиёз ки буд, дигар аз даҳанаш бӯи ҳамун сиру пиёз бурмадан мегирад. Бечора дар даст мисвок надорад ки тоза кунад. Як рост меяд назди подшоҳ, кӯшиш мекунад ки андак дуртар бистам, аммо ин подшоҳро пешакии хонасӯхта бадгӯӣ кардааст ку мега биё дар паҳлум бишин, пешам биё. Ин медонист ки ҳамун шоҳ ва ҳар як мусулмон, ҳатто малоикаҳо бубине, коре ҳастанд бӯи бада. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бӯи бадашу медид. Ба хотири он ки ҳамун бӯи баде ки аз даҳани худаш мебирояд, бӯи чеснок, музоҳими нафаси шоҳ нашава, ба лаби остинаш бечора даҳанша мепӯшонав, меоя мешина. Шоҳ мега о и бадгаҳарам хеле фикр мекардааст, и ҳами туҳмат мезадааст ки гӯё даҳани мо бӯ мекунад. Дар ғазаб мешава. Ва ин шоҳ як одат дошт: ҳар вақт касеро ягон хилъат медод, туҳфа медод, ягон чи менавишт, дар дасташ медод ҳамун мактубаву мегуфт бар дар хазинадор бите. Ин дафъ мегираву дар ҳамун мактуб менависа ки соҳиби ҳамин хат ки омад, хата дар дасти ту дод, ба муҷарради қабул кардани хондани хат сарша аз баданаш ҷудо кун, ягон узрша қабул накун. Менависад мактуба, муҳр мегузорад, дар дасташ мета. Ин мактуб дар даст меброя. Ӯ бадгаҳари ҳасуд дар даҳани дар истодааст ки чӣ мекарда бошаш. Дид ки ба ҷои он ки ҷазош бита, баръакс бо як мактубаш додааст. Одатан подшоҳ бисёр саховатманд буд, ҳадя медоданд дар ивазаш, мақсад и чек буд барои ҳадягирӣ. Баъд гуфт: Тура ба Худо қасам, мана ягон бора ин подшоҳ ҳадияам надодааст, ҳамин ҳадияи имрӯзата ба ман бите. Ин мардам бисёр марди солеҳ, хуб майлиш мега биги ошид шавад. Аз киҷо медонанд чӣ гап аст? Меора вақте ки мета мехона хата амр мекунад, ҷалода даъват мекунанд, мега гарда сарша бибаред. Мардакои хуб мега шумо хато кардесте, сабр кунед, ира барои дигар каса подшоҳ навишта буд. Мега бисёр гап назанам, ҷа подшоҳ навиштагие ки бе ягон таҳқиқ, бе ягон пурсупосу истинтоқ ягон узрша қабул накунед. Сарша биридан, бурдан дар бозор овезон кардан. Подшоҳ бозгашт мекард аз киҷое аз шикор шояд меомад, дид ки сари ҳамун Надим дар чи овезона и бародар зинда. Гуфт ту чӣ кор кардӣ? Хата куҷо кардӣ? Гуфт ман биромадам, як бародар саҳар зиёфатам дода буд, илтимос кард ки ҳамин ҳадияи подшоҳро ба ман ҳадия кун. Манам мега додумш. Баъд гуфт ту бадгаҳар чаро дар ҳаққи мо туҳмат мезанӣ ки гӯё даҳани ман бу мекарда будааст? Гуфт қасам ба Худо ман хел туҳмат назадам. Пас чаро гуфт даҳанта ба лаби остинат пӯшондӣ? Гуфт ҳамун бародаре ки ман ҳадияро барош додум таом карда буд, аз бас ки чеснокаш зиёд буд, нахостам ки музоҳими шумо бишам, нахостам шуморо азият битам. Субҳоналлоҳ, ана гуфт баби ки ин насиҳатҳои ту дар ҷош омад. Камо тадину тудон, чӣ хеле муомила кунӣ ба тамом хел муомила мешавад. Бибинед, баъд як чиз аст бародарои азиз, ҳамин даҳан роҳи хориҷ шудани Қуръон аст, фаромӯш накунед. Таййибу афвоҳакум фаиннаҳа тариқул Қуръон. Даҳанҳоро покиза ва тоза нигаҳ доред ки ин даҳан роҳи баромади Қуръон аст. Айб нест ки носа мезанӣ ва бо ояти Қуръон мехонӣ. Айб нест ки сигарет мекашӣ ва бо ояти Қуръон мехонӣ. Ҳамин бечора сигареткашо дастошо бӯи сигарет мекунад. Ба Худо як нафараш бурутош зард мешиде, бурутош бӯи сигарет мекунад, тамоми либосош бӯи сигарет мекунад. Дар мошин як кас сигарет бикаша, ҳамон мошин то чанд маҳлата бӯи сигарет мекунад. Аз барои Худо охир малоика мегреза ба бӯи ӯ сигарет. Вақте дар паҳлуд ки малоика намонд, ҳамон шайтонҳо чӣ хеле ки мехоҳанд қатъи рафтор мекунанд, бозид медоронанд. Аз ин хотир бояд кӯшиш кунем ки ҳамеша даҳаномо хушбӯ бошад. Мо фарқ кунем аз дигар мардум. Даҳан бояд тоза ва озода бошад. Охир ӯ носа ҷош и даҳан нест, и даҳана ҷош ояи Қуръонай, зикри Худоай. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мега ҳамеша даҳанотуна ба зикри Худо бояд обдор кунӣ. Даҳан ту ҳеҷ вақт хушк нашава, ҳамеша бо зикри Худо боша. Ва даҳани мусулмон поктарин мавзеъ аст, муқаддастарин мавзеъ аст. Вақте ки ӯро ба ҳар наҷосат, ба бӯи баде ки бибине мавриди таъни тамоми бузургоҳ аст, ин бӯи бад омехташ мекунем ва молу молаш мекунем. Вой ба ҳол мо ки дигар фардо рӯзи қиёмат чӣ таваққӯъ дошта бошем? Ҳазрат гуфтем ки хушбӯиро дӯст медоштааст. Касе хушбӯиро дӯст надора, вой ба ҳолаш. Ҳазрат аз бӯи бад манфур буд, нафрат дошт. Ҳар касе ки аз бӯи бад нафрат надошта боша, вой ба ҳолаш. Як рӯз дар як маҷлис ҳазрати Абу Юсуф, имом Абу Юсуф ал-Қозӣ, қозиул-қузоти хилофати аббосиҳо, дар бораи каду сухан рафт, суолаш кардан, сифат кард кадура. Ӯ гуфт кадура Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дӯст медошт. Ин таоми назди пайғамбар бисёр мартаба дошт. Як шахс гуфт чӣ хеле ки ҳазрат ҳамин каду намефорам, ман ҳамин кадура шу мебинам. Ҳазрат гуфт бигире гарданша бибаред бадгаҳара, кофир шиди. Гуфт ман ту палида мегӯм ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дӯст медошт, ту мегӯй ман бадаш мебинам ва шураш мебинам. Пас дар куҷои вуҷуди ту пайравӣ ва мутобаати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам боқӣ аст? Ина ман ба шумо гуфтаистам бародарои азиз, ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам бӯи хуша дӯст медошт, аз бӯи бад нафраташ меомад. Малоикаҳои Худо аз бӯи бад нафратшо меоянд, Аллоҳи бузург аз бӯи бад нафраташ меояд. Аз ҳамин хотир кӯшиш кунед даҳано ҳамеша хушбӯ бошад. Охи ин даҳан ҷои бӯи бад нестай, ҷои бӯи бад дигар ҷоҳай, шумо худту медонед ку ин даҳан бояд аз онҷо фарқ кунад ку. Ҳазрати Мавлавӣ як қисса дорад дар Маснавии Шариф. Дар вузӯ ҳар узвро вирде ҷудо, омадааст андар хабар баҳри дуо. Ҳамин таҳорат вақте ки шахс мекунад, барои шустани ҳар як узве аз осори бузургон ба мо омадааст, ки масалан чӣ дуоҳоро мехонданд. Чунки истиншоқи бинӣ мекунӣ, бӯи ҷаннат хоҳ аз Рабби ғанӣ. Вақте ки биниро мешӯй, дуо мекунӣ, Парвардигоро роиҳаи ҷанната ба машомон бирасон. Чунки истинҷо кунӣ, вирду сухон ин бувад, ё Раб ту зинам пок кун. Вақте ки мустаҳаб мекунӣ, истинҷои обӣ мекунӣ, дуо мекунӣ, ки Парвардигоро ин наҷосота аз баданам дур кун ва маро аз мутатаҳҳиро бигардон, касое ки ҳамеша худшонро ба хотири Худо, ба хотири ибодати Худо, ба хотири қурбати Худо покизаву тоза нигаҳ медоранд. Он яке дар вақти истинҷо бигуфт, ки маро бо бӯи ҷаннат дор ҷуфт. Як бечора дуоҳоро аз ёд карда даста, аз бас ки ба маъноҳош ки сарфаҳм намерава, ҳамёро ҷоҳошро иваз мекунад, алиш мекунад. Дар вақти мустаҳаб кардан баланд дуо мекунад, Худовандо бӯи ҷанната ба машобам бирасон. Гуфт шахсе хуб вирд овардаӣ, лек сурохи дуо гум кардаӣ. Ин дуои вирди бинӣ буд, чун вирди биниро ту овардӣ ба кун. Роиҳаи ҷаннат зи бинӣ ёфт ҳур, роиҳаи ҷаннат кай ояд аз дубур? Бӯи гул баҳри машом аст, эй далер. Ӯ бӯи ҷаннат, бӯи гул барои бинӣ ай, ҷои он бӯ нест ин сурохи зер. Анами даҳанам ҷои суханҳои хушай, латифай, хушбӯиай, назокатай, назофатай. Имрӯз алҳамдулиллоҳ ҳамин қадар мисвокчӯб зиёд шудааст, ки тамоми мағозаҳо пурай. Ҳам як мисвокчӯба бигиред, дар кисвото бигардонед. Ҳар вақте лозим шид даҳанҳоро бишаке. Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ шайхулислом дар китоби Фатҳулборӣ ривоят мекунад, ки 70 фоида дора мисвок. 70 фоида. Ака и хушк кардани даҳану бурдани бӯи даҳана як су бигзорем, дар саломатии инсон манфаат дорад. Агар ба шарти ҳамун мисвокчӯба ба тариқи бояду шояд бо истифода барем, дигар на ҳоҷат ба ӯ доруҳои дандон мемонаву на ба ӯ мазҳое ки барои қавӣ кардани масалан вороҳои дандон мешакем, ҳеҷ эҳтиёҷ намемонад. Мегадент, хокдент, дигар ҳеҷ чиз дар кор нест. Мисвок айвода арзонтарай, ҳам суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам иҷро мешава, ҳам иншоаллоҳ дандоноту солиму саҳат мешава, ҳам даҳанту бу намегирад, бари занат ки шишти ай пешат намегиреза. Барои ҳамин бояд истифода барем. Бибинед ҳазрат чӣ гуфт? Лавло ан ашуққа ала уммати лаамартуҳум биссивок инда кулли салоҳ ав маа кулли салоҳ. Пас ин ҳадисе ки мо овардем, ҳадиси саҳеҳ лиғайриҳи аст, яъне дараҷаву мартабаш, сиҳаташ аз бас ки худаш ҳасан асту ҳадисҳои дигар ӯро аз гӯшош бардоштаву як зина боло мондиян, саҳеҳ шуд, аммо саҳеҳ лиғайриҳи. Хуб, ака ҳадиси ҳасан чи аст? Чӣ нав ҳадиса ҳадиси ҳасан мегӯянд? ҳува алҳадису аллади равоҳу адлун хафифу забт бидуни инқитоъ мин ғайри шузуз вало иллатин қодиҳа. Ҳадиси ҳасан ҳадисеро мегӯянд, ки онро як шахси адл, одил, дар бораи адлу одилӣ гап зада будем ҳафтаи гузашта, ҳоҷат нест дигар баён кардан. Хафифу забт, шарти ҳадиси саҳеҳ чӣ буд? Бояд тому забт боша, қувваи ҳофизаи ба қувва дошта боша. Агар шахсе ки адл ҳаст, одил ҳаст, аммо қувваи ҳофизаш заиф аст, чунин шахсе агар ҳадисеро ривоят кард бидуни инқитоъ, яъне ки ягон нафар ровӣ дар миёна афтидагӣ набошад, мин ғайри шузуз, яъне ба ҳадисҳои аз худаш қавитар хилоф накунад ва ягон иллати қодиҳаву махфӣ надошта бошад, яъне ки мудаллас набошад ва амсоли ино, ҳамин ҳадис ҳадиси ҳасан аст. Аз 5 шарте ки дар ҳадиси саҳеҳ мо баён кардем, дар ҳадиси ҳасан як шарт мафқуд аст, як шарташ вуҷуд надорад. Ҳамун шарти тому забт будани ровӣ, қувваи ҳофизаи қавии ровӣ. Дигар 4 шарти боқӣ мондаш ҳамаш ҳастай. Чунин ҳадисера чӣ мегӯянд? Ҳадиси ҳасан. Ҳадиси ҳасан анами хел ҳадис аст. Хуб, мисол меорем барои ҳадиси ҳасан. Имом Термизӣ раҳимаҳуллоҳ ривоят мекунад дар Ҷомеъ Сунани хеш. حدثنا أحمد بن محمد بن موسى قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا عبد الله بن لهيعة عن قيس ابن الحجاج عن حرش ابن عبد الله الصنعاني عن ابن عباس أنه قال. بسیار روزی بعد از سندش برای همین قریب که گم میکردم. ترمذی روایت میکند، میگه با من روایت کرد احمد ابن محمد، این شخص ثقه است. او میگه که عبدالله ابن مبارک برای من روایت کرد. حضرت عبدالله ابن مبارک یک محدث بسیار بزرگ و بسیار معتبر است. عبدالله ابن مبارک میگه با من حدیث کرد عبدالله ابن لهیعه. عبدالله ابن لهیعه در مجموع صدوق است، ثقه و صدوق، زیرا بعضی ها میگن که توهم داشت، وهم داشت. عبدالله ابن ابی لهیعه یک زمان در مصر قاضی بوده است، یک کتاب از احادیث داشت است از شیخش، کتابتا نوشتگی. بعدا میگه همه کتاب گم کرد، از همین خاطر بعضا گم میکرد، فراموش میکرد، حدیث ها را آمیخته میکرد، سندی حدیث ها را. از همین خاطر بعضی ها میگن که او وهم داشت، یعنی که مجموعا سیء الحفظ است. روایتی که عبدالله ابن لهیعه کرده است از رتبه حسن بالا برآمده نمیتونه. عبدالله ابن لهیعه میگه از قیس ابن حجاج که ایم از صدوق ها است، از طبقه سابعه روایت میکنه. او از خب از حنش ابن عبدالله صنعانی و حنش ابن عبدالله از حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت میکنه. گفت كنت خلف النبی صلی الله علیه و سلم یوما. حضرت عبدالله ابن عباس روایت میکنه که من یک روز میگه در پشت رسول الله صلی الله علیه و سلم ایستاده بودم. عبدالله ابن عباس پسر عمک پیغمبر صلی الله علیه و سلم خدمتگارش بود، همیشه کوشش میکرد که در پهلوی حضرت باشه، به خاطر آن که تعلیم بگیره که رسول الله صلی الله علیه و سلم به شب چه نماز میخواند. بعضی شبها می اومد در حجره رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه میمونه خالش خواب میکرد و نگاه میکرد که حضرت ساعتی چند میخیزه، چه نوع نمازی تهجد میخونه، چه دعاها را در نماز تهجد میکند و همون روایت ها را برای ما کرد از حضرت. و حضرت عبدالله ابن عباس یکی از راوی های بسیار معتبر است که بچه همی درود جان است تو خیام بیرنده بشینی. از راوی های معتبر است که 1660 حدیث از پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت کرده است. حضرت میگه یک روز پشت پیغمبر صلی الله علیه و سلم ایستاده بودم. قال یا غلام انی اعلمک کلمات. گفت ای پسرک، ای پسر بچه، بعضی چیزها را برات تعلیم میتم، در یادت بگیر. احفظ الله یحفظک، احفظ الله تجده تجاهک. همیشه خدا را حفظ کن، همیشه به یاد خدا باش، خداوند را محافظت میکنه. همیشه خداوند حفظ کن در قلبت، در زبانت، در یاد و ذکرت. هر کجا که رفتی خداوند همراه تایی، خداوند در پیش روت است همه جا. اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله. اگر از کسی چیزی خواستی و طلب کردی فقط از خدا طلب کن. اگر احتیاجت غلطید از خدا طلب کن. اگر کمک میخواهی، یاری میخواهی، مشقت مشکلی به سرت اومده است، فقط به خدا پناه ببر. واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك. آگاه باش، گفت یا عبدالله، Агар тамоми уммати исломӣ ҳама муттаҳид шаванд, камар банданд, ки ба ҳамин ту ягон кӯмаке бикунанд, кӯмак карда наметунанд, магар ҳамон миқдоре ки Худои Таоло дар номаи аъмоли ту сабт кардааст, дар тақдири ту навиштааст, аз ӯ зиёд кӯмак карда наметунанд. Ва ин иҷтамаъу ала ан ядуррука бишайин фала ядуррук илла бишайин қад катабаҳу Аллоҳу алайк. Агар тамоми мардум, тамоми олам ҳама камар бибандад бар зиддат, ки бар ту ягон зиёну зарар бирасонанд, зиёну зарар расонда наметавонанд бар ту, магар ҳамон миқдоре ки дар тақдири ту навишта шудааст. Руфиат алақлом ва ҷаффат суҳуф, қалами тақдир аллакай бардошта шудааст, варақҳои навиштагӣ хушканд, ӯ тақдира касе иваз карда наметавонад. Ин матни ҳадис буд. Бибинед, ба ҳазрати Абдуллоҳ ибни Аббоси ҷавон, ки кӯдак будолид, ғуломаш гуфт пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ғулом ҷавонака меган, ҷавони сагболиға, навболиға, аммо ҳазрат калима ба калима ҳифзш кард, барои мо шумо ин ҳадиси гаҳарбора расонд. Бибинед, гуфтем ки ин ҳадис ҳадиси ҳасан аст, зеро ривоятеро ки Абдуллоҳ ибни Лаҳиа карда бошад аз дараҷаи хуб. Акм мазмуну матни ҳадиса иншоалло камтар шарҳа тавзеҳ метем. Ҳазрат гуфт: иҳфази ллоҳа яҳфазка, Худоро ҳифз кун, Худованд муҳофизи ту мешавад, Худо туро ҳифзат мекунад. Бибинед, ҳар касе ки ба ёду зикри Худо бошад, Худованд ҳаргиз ӯро фаромӯш намекунад, ҳамеша дар ёду зикраш аст. Мутаассифона баъзан ягон мусибат ба сармо меояд, ягон мушкилӣ ба сармо меояд, даррав андӯҳгин мешем, даррав дилмонда мешем, ҳол он ки Худои бузург фаромӯш мекунем, ки ҳамроҳи мо аст, ҳеҷ вақт моро тарк намекунад. Ба шарте агар мо зикри Худоро кардем, ёди Худоро кардем, ҳаргиз моро фаромӯш намекунад. Изо зоқат бика дунё тафаккар фи алам нашраҳ таҷид юсрайни баъда алъуср ин факкартаҳу тафраҳ. Як бузурге мега, ҳар вақте ки диди дунё дар сарат танг шид, аҳволат бад шид, бисёр вазъиятат ногувор шуд, дар сураи алам нашраҳ тафаккур кун, дар мавриди сураи алам нашраҳ фикр кун. Охи имрӯз тарҷимаашам буромадааст, алҳамдулиллоҳ. Як бор бигире бихоне. Таҷид юсрайни баъда алъуср, дар муқобили як уср ду юсрай, ду осонӣ. Фа инна маа алъусри юсро. Бибинед, дар ду мавзее ки уср омадааст, алифлом қатъи омадааст. Алифлом и алифломи маърифай, агар 100 борам ки биёя, ҳамун як уср мешава, як мушкилӣ мешава. Аммо юср дар ду мавзеъ, дар ду оят бе алифлом омадааст, яъне ки ҳар кадомаш ҷидо ҷидо ай. Таҷид юсрайни баъда алъуср, дар як мушкилӣ мебинӣ ду осонӣ Худои Таоло медодааст. Ин факкартаҳу тафраҳ, вақте ки ба фикри ҳамин задӣ, вақта хуш бигӣ, парво накун, ёди